салом ба беҳтарин ҷомеаи футболӣ. имрӯз якчанд хабари ҷолиби футболиро бароятон омода кардам, ки аз ҳар тараф онро баррасӣ мекунем ва ҳамаи паҳлӯи онҳоро муҳокима низ менамоем. Ман мехоҳам, ки шумо низ фикратонро нависед, то баҳси мо ҷолибтар шавад. Аммо пеш аз он ба шумо як хабари муҳим дорам. имрӯз дар канали телеграми ман як эфири мустақим баргузор мешавад, ки дар он мо бозии Реал Мадрид бар зидди Виллареал ва дигар бозиҳои топро нишон медиҳем. Агар мехоҳед футболро бо сифати баланд ва бе мушкилӣ бевосита дар телеграм тамошо кунед, пас ҳатман ба канали ман обуна шавед. Дар он ҷо мо бозиҳоро ба таври зинда муҳокима мекунем. Дар канали ман ҳамеша муҳокимаи зинда мегузарад ва шумо низ метавонед ҳамроҳи ман ва дигар мухлисон бозиҳоро муҳокима кунед. Ҳамин ҳозир ба канал гузаред, обуна шавед ва якҷоя футбол тамошо мекунем. ссилкаи телеграм канал дар комментария ва описанияи ин видео гузошта шудааст. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо ба ҳазур шунед, мо бошем сар мекунем. охирон хабарҳо дар мавриди гузариши эҳтимолии Нико Уильямс, вингери ҷавони Атлетик Билбао бо дастаи Баварияи Мюнхен бисёр матраҳ мешаванд. Ин мавзӯъ барои мухлисон хеле ҷолиб аст, чун Нико бозингари боистеъдод аст ва бисёр клубҳои бузурги Аврупо ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. Нико Уильямс, ки ҳоло 22 сола аст, ҳамчун яке аз беҳтарин бозингарони ҷавон дар Аврупо шинохта шудааст. Дар мавсими имсола ӯ барои Атлетик 36 бозӣ карда 9 гол зада ва 7 партофти голӣ додааст. Шартномаи ӯ бо Атлетик то соли 2027 амал мекунад ва барои харидани ӯ бояд аз 60 то 80 миллион евро пардохт шавад. Клуби Бавария мехоҳад Уильямсро ба даст орад, то ки бозии ҳамлаи худро бозам пурзур кунад. Гуфта мешавад, ки ин клуб дар тобистон барои харидани Нико талош мекунад, аммо барои ин бояд аввал чанд бозингари худро бифурӯшад, то пулро барои ин трансфер пайдо кунад. Ба ғайр аз Бавария, клубҳои дигар мисли Арсенал ва Барселона низ ба Нико таваҷҷӯҳ доранд, аммо Барселона аллакай каме таваҷҷӯҳашро ба ӯ кам кард, зеро бозингарони мисли Рафиня ва Ламин Ямал хуб бозӣ мекунанд ва эҳтиёҷ ба Нико надоранд. Ба ҳар ҳол, эҳтимоли он ки Нико тобистон клубашро иваз кунад хеле баланд аст ва клубҳои англисӣ ба монанди Челси, Ливерпул ва Тоттенхем низ ба ӯ таваҷҷӯҳ доранд. Барои Бавария гирифтани Нико метавонад як қадами муҳим бошад, чун мумкин аст баъзе аз вингерҳои кунунии онҳо мисли Гнабри, Коман ё Сане клубро тарк кунанд. Бо суръат, техника ва истеъдоди худ Нико ба тарзи бозии Бавария хеле хуб мувофиқ аст. Аммо Бавария бояд худи Никоро ҳам розӣ кунад. Пештар Нико пешниҳодҳои зиёдро рад карда гуфта буд, ки Атлетик барояш мисли як оила аст ва ӯ дар дигар клуб чунин муҳитеро пайдо карда наметавонад. Аз назари молӣ бошад, Бавария бояд омода бошад, ки 60 миллион евро барои харидани Нико пардохт кунад, вале агар арзиши бозориро, ки 70 миллион евро аст, ба назар гирем, ин метавонад барои Бавария хариди фоидаовар бошад. Дар натиҷа гузариши эҳтимолии Нико Уильямс ба Бавария масъалаи бисёр муҳим ва мураккаб аст, ки аз нуқтаи назари молӣ, варзишӣ ва шахсӣ бояд баррасӣ шавад. Агар ин трансфер амалӣ шавад, Бавария метавонад ҳамлаашро бозам қавитар кунад ва барои Нико низ як имконияти нави бузург барои рушди минбаъдаи карьерааш хоҳад буд. ширкати Азия Маркет хурсанд кардани харидорони худро идома медиҳад ва акнун ба ҳамаи дороҳо то 25% таъфиф эълон менамоянд. Дороҳо барои баровардани риши мӯи сар, гирифтани вазн, бақувват кардани иммунитет ва қавӣ гардонидани мардонагӣ. Ҳама ин дороҳо тартиби табиӣ дошта сифаташон олӣ аст ва чӣ тавре ки гуфтем, айни ҳол 25% арзонтар мебошанд. Барои фармоиш ба рақамҳои дар экран буда занг занед ва ин имконияти хубро аз даст надиҳед. Азия Маркет, кафолати тансиятии шумо. Арда Гюлер, нимҳиматгари ҷавони туркӣ ба клуби Реал Мадрид бо умеди калон омад, аммо ба ӯ дар ин даста кам имконияти бозӣ доданд, барои ҳамин натавонист худро пурра нишон диҳад. Дар мавсими имсола Арда 28 бозӣ карда 3 гол зад ва 5 партофти голӣ дод, вале бештар дар охирҳои бозиҳо ё зидди тимҳои заиф ба майдон мебарояд. Барои ҳамин роҳбарони Реал фикр доранд, ки Ардаро ба иҷора диҳанд, то ки ӯ бештар ба майдон баромада таҷриба гирад. Реал Сосиедад яке аз клубҳои асосие аст, ки
мехоҳад Ардаро иҷора бигирад. Ин клуб бо тарбияи бозингарони ҷавон машҳур аст. Масалан, Эдегор ва Кубо низ дар Сосидад пешрафт карда буданд. Рафтан ба иҷора ба Реал Сосидад барои Арда беҳтарин қарор шуда метавонад. Ин клуб ҳамеша ба бозингарони ҷавон имконият медиҳад ки доим бозӣ кунанд. Агар Сосидад ба мусобиқаҳои аврупоӣ роҳ ёбад, Арда боз бештар таҷриба мегирад ва ба худ боварӣ пайдо мекунад. Ғайр аз ин, тарзи бозии Сосидад ба Арда мувофиқ аст ки метавонад истеъдоди худро пурра нишон диҳад. Аммо Реал Сосидад ягона клуб нест ки мехоҳад Ардаро ба иҷора бигирад. Клубҳои олмонии РБ Лейпциг ва Айнтрахт Франкфурт низ ба Арда таваҷҷӯҳ доранд. Ин клубҳо ҳам бо ҷавонон хуб кор мекунанд ва имконияти бозии доимӣ медиҳанд. Аммо худи Арда мехоҳад дар Испания монад. Барои ҳамин шанси Реал Сосидад бештар аст. Қарор дар бораи иҷора бояд хеле хуб фикр карда шавад. Барои Арда муҳим аст ки клубе интихоб кунад ки ӯро доимо ба майдон барорад. Реал Сосидад чунин клуб мебошад, зеро пеш аз ин низ бо ҷавонон хуб кор кардааст. Агар иҷора бо муваффақият гузарад, Арда метавонад ба Реал Мадрид ҳамчун бозингари пуртаҷриба ва омодатар баргардад. Шумо дар ин бора чӣ фикр доред, дӯстон? ман як хабари ҷолибро аз Релова хондам ки дар дастаи Реал аз бозии сусти якҷояи Винисиус ва Мбаппе хавотиранд. Ростӣ ин ҳолат маро ҳам ҳайрон намекунад. Ҳар касе ки футболро каме ҳам фаҳмад ва бозиҳои Реалро тамошо кунад, мебинад ки ин ду нафар ба ҳамдигар халал мерасонанд. Ҳар ду бозингар бо услуби хеле монанданд. Тездаванда, техникае ки фазу ва ҳамлаҳои тези зидди ҳуҷумиро, яъне контратакаро дӯст медоранд. Аммо вақте кор ба бозии мавқеӣ мерасад, ҳар дуи мушкилӣ пайдо мекунанд. бозии охирин бо Атлетико инро хуб нишон дод. Реал имконияти аввали хатарнокро танҳо пас аз дақиқаи 60 эҷод кард ва ин на барои он буд ки Атлетико пурра ҳимоят мекард. ҳамлаи Реал айни замон умуман ҳамоҳанг нест. Мбаппе ва Винисиус пайваста ба ҷойҳои якдигар мераванд, намедонанд куҷо боз шаванд ва масъулияти бозии якҷояро касе бар уҳда намегирад. ҳоло алоҳида дар бораи ҳар ду гап мезанем. Винисиус бозингари хеле зуд ва техникаи олӣ дорад. ҳеҷ кас инро рад намекунад. Аммо намефаҳмам чаро ӯро қариб беҳтарин бозингари ҷаҳон мегӯянд, зеро дар ӯ ягон чизи махсус вуҷуд надорад. Бозингарони мисли Дембеле, Баркалия, Рафиня ва ҳатто ҷавонтарин Ямал, Сало ё Кварацхелия аз ӯ кам нестанд. Камбудии Винисиус фаҳмиш ва зеҳни футболиаш аст ки дар сатҳи миёна аст. Муқоисаи ӯ бо Беллингем ё Педри хандовар аст. онҳо дар сатҳи фаҳмидани бозӣ ва қабули қарорҳо хеле пешрафтартар ҳастанд. ҳоло дар бораи Мбаппе гап мезанем. ӯ низ хеле зуд ва техникааш хуб аст, аммо саволҳои зиёд дар бораи бозии мавқеияш мавҷуданд. Агар шумо видеои таҳлили Анриро бубинед, мефаҳмед ки Мбаппе аксар вақт тӯбро зиёд нигоҳ медорад, нодуруст кушода мешавад ва гоҳо аз бозии гурӯҳӣ берун мемонад. дар зидди ҳуҷумҳо ӯ беҳтарин аст, аммо вақте ҳимоят пурқувват аст, худро гум мекунад. аз ин ҷиҳат Холланд барои тимаш фоидаи бештар меёрад. Эрлинг беҳтар мефаҳмад ки бояд барои ҳамдастонаш ҷойи холӣ кунад ва кай тӯбро интизор нашавад. пеш аз омадани Мбаппе бозии Реал хуб буд. ҳоло бо омадани ӯ ҳамлаҳо хеле суст шуданд. ҳар дуи бозингар ҷойҳои худро намеёбанд ва Беллингем маҷбур аст ки ба ақиб баргардад. ба гуфтаи Релова, клуб қарор надорад ки яке аз онҳоро дар курсӣ гузорад. ҳар ду барои майдон гирифта шуданд, аммо вақте онҳо якҷоянд, бозии даста мушкил мешавад. Реал бояд рӯи ҳалли ин мушкилотро ёбад, вагарна ҳамлааш чунин суст ва бенатиҷа боқӣ мемонад. рости гап, фикри ба клуби Барселона гузаштани Муҳаммад Салоҳ ба назари ман чандон дуруст нест. Газетаи Диарио Спорт менависад ки намояндагони Салоҳ ҳанӯз охири соли 2024 бо роҳбарони клуб суҳбат карда буданд, аммо ягон пешниҳоди мушаххас ба даст наомад. сабаби асосӣ дар маблағ аст. Салоҳ ҳоло дар Ливерпул тақрибан 15 миллион фунт маош мегирад ва Барселона ин қадар маблағ надорад ки ӯро ҷалб кунад. ман фикр мекунам ки ин трансфер на ба Салоҳ лозим аст ва на ба Барселона. бале, Салоҳ бозингари хеле пурқувват аст, аммо дар ин мавқеъ Ламин Ямал бозӣ мекунад ки ҷавон ва бисёр умедбахш аст. Агар Барселона Салоҳро биёрад, ин метавонад ба пешрафти Ямал таъсири бад расонад ва харҷи калон бошад. илова бар ин, Салоҳ метавонад ҳамон мушкилиеро дошта бошад ки Садио Мане дар Бавария дошт. Мане аз Ливерпул рафт, аммо дар клуби нав натавонист ба сатҳи пештарааш баргардад. Салоҳ низ метавонад баъд аз тарк кардани Ливерпул ба чунин мушкилӣ дучор шавад, зеро тарзи бозӣ
саудӣ ва услуби дигар клубҳо фарқ мекунанд. ба фикри ман барои Салоҳ беҳтар аст ки дар Ливерпул монад ва номи худро дар таърихи ин клуб ва тамоми лигаи Англия бо ҳарфҳои зарин сабт кунад. ӯ аллакай бозингари асосии даста аст ва мухлисон ӯро дӯст медоранд. Агар ӯ дар ин даста монад, метавонад ба дастовардҳои калонтаре бирасад. ҳамчунин клубҳои Арабистони Саудӣ ба Салоҳ таваҷҷӯҳ доранд. гуфта мешавад ки яке аз клубҳои Саудӣ омодааст ба ӯ 50 миллион евро дар як сол диҳад. агар Салоҳ мехоҳад маблағи калон ба даст орад, ин варианти хуб аст, вале аз ҷиҳати сатҳи бозӣ ва рақобат ӯ метавонад дар Саудӣ он сатҳеро ки дар Аврупо дошт гум кунад. баъзеҳо мегӯянд ки ин ҳама овозҳо кори агентҳои Салоҳ аст, ки мехоҳанд барои ӯ як шартномаи охирини хубтарро аз Ливерпул ба даст оранд. баъд аз бозиҳои ахираш бар зидди ПСЖ низ эҳтимол клубҳои аврупоӣ аллакай дар масъалаи хариди Салоҳ шубҳа мекунанд. аммо як фикри ҷолиб аст, ки агар Салоҳ ба Барселона гузарад, ӯро метавон дар маркази ҳамла ба ҷои Левандовски гузошт. бо услуби футболи бо суръати Ханси Флик, ин комбинатсия бо Рафиня ва Ямал дар канорҳо метавонад ҷолиб шавад. аммо ин танҳо як идея аст ва шояд муваффақ нашавад. дар умум ман фикр мекунам, ки беҳтарин варианти Салоҳ ин аст, ки дар Ливерпул боқӣ бимонад ва бозии хуби худро идома диҳад. дар ягон клуби дигар ӯ наметавонад мисли ҳолу сатҳи баланди бозӣ дошта бошад. хайне дӯстон, ба ҳамин тамом бовар дорам, ки иҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гаиров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.